Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, ана духтарако, занҳои хонашин, ҳамаи шуморо ба кор ба ширкати Атоми даъват мекунам, ба командаи худмон. Духтарако, рақамон дар рӯи экранаи оиди кор бинависен. Ана духтаро, ирӯз рӯзи душанбе, рӯзи оилигирӣ да Атоми, ва нигоҳ кунед ойлики ямоҳаи мора: ай 10-ум то 14-ум, яъне ай 10-уми июл то 14-уми август мо 118 000 кор кардагӣ дар Атомӣ. Духтарако, дар як моҳ як бор, ду бор, се бор пул намегиред. Дар як моҳ, агар шумо бо звания бироед, шаш бор пул мегиред. Одаме ки просто кор мекунад без звания, чор бор пул мегирад, ҳар ҳафта рӯзи душанбе. Агар шумо звания доред, бо дополнительный шумода премия метиҳанд 11-ум ва 22-юм. Духтарако, касоне ки мехоҳед, марҳамат, рақамҳои мо бинависед, ман шумода ҷавоб метиҳам, оиди кор пурра мефаҳмонам. Оиди маҳсулотҳои ҳамин ширкат шумо метавонед дар канали дигарии ман маълумот гиред, дар сообществои ҳамин канал будроед, мебинед. Дӯстони азиз, и шайка ирӯз чӣ рафтесиян? Дандонканӣ. Равшана дандоншум қадар кард, ух, тоқшибне. Исфандиёр ки ман мерам. Хай, Равшан бемача ҳеҷ намера. Равша, даиҷа чой бараки ман, чой харобшавӣ. Дӯстони азиз, Равшана чӣ омада? Ин материалҳои моро бинед, акция буд дар Тозон. Акция меган, чӣ меган, амон рӯзе ки бо подарка метиҳан, комментария кида. Равшан, биё бинем, таку чӣ кор кардӣ дандонта? Дар Тозон чӣ буд? Короче, счастливые дни харид мекунӣ, я паплин на подарка. Чо кардан дандонта? Дидем, дар кадаг ё не? Осон буд? Ҳо, дидам, дидам, акшар нестан. Инкубаторский шидем. Тозончико ҳамаш яхела шидан, материалошон яхела. Я биё, куҷо рафте? Айҷа бес, уҷа да бес. Дандон. Баъд бо чӣ гуфтанд? Дандонтона кир бихӯрдай? Мега ки дандони 9 сола бовардага, мега. И чанд сола? Мегум, 4 сола. Не, мега, ака, 4 сола, мега, дандони. Нагуфти уна ура дандонша чӣ кор кунем? И дандони 9 сола, мега, боварда, чӣ 4 сола бо муга сола хел на самом деле о дандони калон бовардага. Маълум нест. Дандонош калон калон. Ау, фаҳмидем, бо дандони 9 солаша, подписчику. Мақсад 9 солаги мега о дандона. И ҳамун дандона бироварда, мега, оли. Ба ҳам дар мекунад. Ма гуфтам, кала и ҳам зура чапашан ки бо қатӣ. Дӯстони азиз, намози ҷума, стоянка пури мошин, намоз тамом шуд. Тамошобино, мо тарафи цирк, ай тарафи цирк тарафи чӣ рафтастем? Садбарг яду чӣ дар кора ма ҳамҷа мегирам. Ними кӯдакҳо рафтан, нимаш қатӣ маҳай. Ҳама ҷо сохтмонро бинед, сексиҳои нав ба нав. Автобус даст остановкаро мо автобус қад рафтанем. Дӯстони азиз, ирӯз рӯзи гаштан шид. Пайкар омадем, анҷир гирифтем, гуфтем, я пакет гирем анҷир. Э, уча чо мекунӣ? С корицей. Куҷошта боша корицаш, надистам. Гуфт ки не, намехӯрем мо анҷир. Ҳозир гуфтем, пакета ҳуй кунем, ва анҷир ва гуфте. Мо инами аэропорти паспорти машабо гаштистем. Ана мо пропискамон ноҳияи Исмоили Сомония ку. Парвина 66 пропискаи ма, Парвина 68 пропискаи Раҳмоналӣ. Ман ёро прописка ки ҳамҷа дорам, паспортчо ҳами центр мегирем, цц духтарои цц шаванд мегум. Барои ҳамин центр паспортчо мегирем. Фаромарзам ҳамҷа гирифтагим да хонаи худмон. Ана ҳозир дамкоми мо шавкор буда, аз соати 7:30 шав то 11 шав кор мекарда. Омадем, нестай. Бо пайкар омадем, гаштем исюсу. Ҳозир чай манижа занг задай ки хосият мо омадисам. Гуфтам, биё, ма дар раҳам, агар нима дар чӣ мегиҷоюм. Дӯстони азиз, мо аз соати 5 омадем, и ночной смена кор мекарда дамком. Медонед, соати 8 шидеста наомада. Интересно, соати чанд меомада боша и Ай 7 то 11 кор мекардай. Не, худомроира ки медона. Чанд қади ждать кунем ба фикртон? Мумкин ирӯз вообще набиёя. Ирӯз ҷумъа, пагаҳай шанбе. Мумкин ҷумъа рӯзи кориш набошад. Намедонам. Инҷа шиште. Духтаро, Маша мега ки ҳеҷ холи адам кумай намеоя, оча. Ай ҳамун ҷои хумо мегирифтем. Дилафрӯз мега, ту духтари цецей, ту бояд бидонӣ. Мо гуфтем, ту духтари цецей шави, аз центр гире. 18-та як чишидем, наёмада инаки оли. Мега ки ин мардак. Шом асту маҳ надорад ин кӯчаҳои холӣ, як хуш нигаҳ надорад ин кӯчаҳои холӣ, як хуш нигаҳ надорад ин кӯчаҳои холӣ. Бар ғуссаҳои ошиқ, бар ғуссаҳои ошиқ ҷои панаҳ надорад ин кӯчаҳои холӣ, ҷои Дӯстони азиз, ин ҳафта фақат ҳафтаи то рӯзи шанбе, дар рӯзи шанбе документбозӣ дар Брайта ба пеши хонаи президент. Хай, занг заба Машараф, хонаи биби чиай. Ин рӯз омадем саҳар, Машара пропискада мондем барои паспорт гирифтан. Ҳоли дар корай бо мо да гурӯҳи хун, отпечатки пальц, як гала чизи дига. Хулоса, Маша соати 4 куҷое бо бояд бирава, рафт хонаи бибида без гуфту. Мо қатъи Дилафрӯз дальше рафтестем. Паспортгириам қин. Хай, прописка кардем Машара дар цц, дар центр. Дӯстони азиз, майда майда иҷа омадем. Чордома, хонаи Рухшона, хонаи Мавлюда, бьюти блогеро, ҳамин чордома. Дӯстони азиз, чои маро диден, сабояй. Фақат ман кило кашидам, хароб шудеста. Ине ки ман мегӯям ки полный бихӯрам амура, баъд чӣ кунам? Не ки ман диета намекунам. Ира бине, меренговый рулет. Баъди гашта гаштан омадем иҷа, просто и завтраки соати 12-и моя кафе омадем, уютно амҷа шиштем, кофе гирифтагим. И чой ман хӯрдаистам, чоим ҷӯш ай саҳар кардагим. Я бокалша дар хона хӯрда будум, бо сабой кардагим. Дӯсто, ман омадам инҷа, китобҳои хӯрмондагиам сумакам да барои тюрьма, детектив, детектив, детектив харам. Китоби отам мондагӣ, интересно, чанд сум уҷо гуфтум. Китоби отам ира кадоми хондагӣ, варақош хӯриши ягера бини. Иҷа ҷои китобфурӯшӣ буда. Иҷа китоба килоша 5 сомон мегирифта. Инҷа нархш мондагие ки мо 5 сомон мегирем. Короче, любой китоба килоша. Э, ина ҳа, телефон дора. Ишам будае, интересно, чанд сум боша. Дӯсто, ирӯз рӯзи гаштанак шид. Расидем ина иҷода. Ай куҷо мо? Ай повороти аэропорт, ай повороти не, ай мости аэропорт пиёда омадем. Э, тасаввур кунӣ, ай мости аэропорт ба пеши чордома, ба пеши садбарг. Где это? Рӯзи гашта.